Салом алейкум дӯстони азиз, созе назарин саломатӣ хубай духтарако киртои идона омадагиай барои духтараков бачакои шумо. Марҳамат биёен бо нархи дастраст беҳтарин модело. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор 12 дарвоза 8 қатор. Мана марҳамат ози нишон метем. Ина бинен ҳози боршон омад. Ана мино ҳамаш то 2 сола размериш 50 сомон. Беҳад войкои хушручан. Ира бинен бо сарафанчикошон кожаняй. То 2 солаша 50 сомон духтаро, ай 2 сола боло то 5 сола 6 солаша боша нархшон 80 сомон. Мана ина мино ҳамаш 50 сомон. Диден то 2 солаш ҳамаш 50 сомони духтарако. Модел беҳад бисёр омадагиай, киртачои фасони бад омадагиан. Инчунин двойка ва тройка омад. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Бо шумо ҳастам старший директор компанияи Фаберлик Халилова Шаҳло. ҳар яки шуморо ба кор даъват мекунам. ана мехал зарплатаҳои калона соҳиб шудаам ба ҳаматон ба ёрдам мекунам духтаро. дар хона нишаста тариқи телефон онлайн обучение регистратсия аз тарафи ман ҳамаш бепул барои шумо. вақте ки шумо командаи ман ба регистратсия мештон директор мештон ана мехал колечкаҳои тилло аз тарафи ман падарка карда мешавад. боз аз тарафи компания ҳамин каталог мехал аксияи беҳтарин мондагӣ 1 миллион рублей главный приз духтаро. шитобед то дер накунед. марҳамат духтарако. Даган то охири навора тамошо кунен, боварӣ дорам ки маъқултон мешава. Бинен ино ҳамаш то 2 солара 50 сомон. Ана баъдан ай новинка ино 80 сомон. Бинен киртои идонаи хушрӯ барои фарзандои шумо омадай. Мана тамошо бино. Инаш бо фасони бадай. Материалошонам хичонам аҷоибот хушрӯанд духтарако. Ино 80 сомони. Мана интихоб хеле зиёд омадагиай. ира бинен охи духтарако 80 сомон. ана баъди қисма бинен духтаро ҳамаи ҳамино бори новинкаян 80 сомони. беҳтарин 80 сомоно китои фасон овардагиан омада ай пеш духтарако ҳатман тамошо кунен. ана баъдан бо ҳози 50 сомона ман шумода нишон метиҳам. касе да мисол 50 сомона дар курай доран. моделои 50 сомонаям бисёр овардагиан. ина двойкора бинен 50 сомона. то 2 солара размер ҳастай двойкои хушрӯ 50 сомон. мана материалошунам фасонакай. диден чанд та расветка дора 50 сомони. ана иҷа бо моделои 50 сомон бо дигар намудошам ҳаст. мана миноям 50 сомона. аз ино бо чандтаи расветка дора духтарако. 10 расветка доштай. ази двойка ва ази тройка. диден духтаро чиқа хушрӯ. я бор дигар такрор мекунем. иҷа бозори Корвон тарафи Тилло бозор 12 дарвоза 8 қатор. мана расветкоша бинед. баъдан ё хушрӯ ё размерашон калонай 80 сомонай духтаро. то синфи дура размер будай. мана бинен чиқа расветкои фасон. мана ҳамаи ҳамино нархошон 80 сомон. марҳамат. беҳтарин модело. ана баъдан духтаро ҳоз ма як киртачаи дигара шумода нишон дидем. як киртачаи фасон. ито синфи як дира мешава. нархиш 80 сомон. фасониша бинен. мана чанд та расветка дора. ай пеш бо хушрӯи бадай. як бор биёен. мана иша бинен бо як бор омада бо ай наздик хитон тамошо кунен духтарако. марҳамат. ина иҷа бо двойка доран. двойка чанд сумай? двойка чанд сумай? ана ин намудо ҳастай 80 сомона духтарако. хулас беҳад моделои хушрӯ. ана баъд двойкаи фасони дига омадай 100 сомон. моделиш беҳад хушрӯай иям. мана бори нави нав. касе да дар кор боша биёен. ина иш 80 сомон. ито чанд солае? ду то синфи яга размер будай. расветкоша диден духтаро чихе расветкои фасон дора. ана баъдан плашакора бинен духтаро. иқа плашои фасон. ино то ҳами синфои як дира мешава. нархшон 50 сомон. мана беҳтарин нарх 50 сомон.
кадомеш ки дар кораи ду та расветкаи фасон дора духтаро 5 сомонӣ. мана биёен бо хутон як бори дигар ай пеш борошона тамошо кунен. рақамашонам ҳаст дар рӯи экран. чизе нафаҳмидин бараман метавонанд ки бо ҳамроҳи хучон ҳам суҳбат шавен. интихоби бор хеле зиёда иҷада духтаро. бо ҳар рӯз қариб бори новинка медроя. мана барои ид биёен духтаро аз ҳозира харидорӣ кунен ки баъд намеёбен. мана ана спартивко барои бачаако омадай ё чанд сомон? мана аз 2 сола то 6 солара размер будай 80 сомон. фасониша бинен охи духтаро. аз инам расветка ҳастай. мана бачагонаям духтаронаям модел бисёрай. биёен айпеш бо нақстар мешавад духтарако. баъдан метонен тамошо карда интихоб кунен.